лионел месси баъди ба амрико рафтанаш аллакай дигар шахсият шуда истодааст. бале ӯ то ҳол ҳамон натиҷаҳои баландро дар майдон нишон дода истодааст, вале ба назар ҳамон агрессияи ҷоми ҷаҳонро ба млс бурдааст. ин ягона фарқияти мессии имрӯза нест. лиоро бо ҷашнгириҳои оддияш баъди голзаниҳо медонем, ба ҷуз баъзе ҳолатҳое ки бо реал мадрид дошту бо оне ки ба хотири диего марадона карда буд. дигар вақтҳо бошад танҳо дасташро боло мебардошт. ана баъди ба амрико рафтанаш месси ҷашнгириҳои махсусро истифода мебарад ва мо имрӯз оидаш ҳарф хоҳем зад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. онҳое ки намедонанд мо дар бораи чӣ ҳарф мезанем, гуфтанием ки шумо аз футбол хеле дур ҳастед, аммо мо кӯтоҳ карда бори дигар мефаҳмонем. баъди ба самар расонидани голи нахустинаш дар интер майами дар ҷоми лига муқобили атланта юнайтед, лио ин гуна ҷашн гирифт ки ҳунарманди пур аз қувваи электрикиро, яъне торро ишора мекард. ин навор интернетро пур карда буд ва одамон мепурсиданд ки чаро месси ин корро карда бошад. баъзеҳо инро ба хотири бекхем мешуморанд, чунки давид ҳамон лаҳза тарафи ӯ нигоҳ мекард. баъзеи дигар бошад бахусус ҳамсари месси ин аксро барои рӯйпӯши телефонаш истифода бурданро шурӯъ кардааст. ҳамсари месси ҳатто он аксро гузошта навиштааст ки рӯзи тор. бо ин шарҳ гузошта шудани акси месси аз ҷониби оилааш гуфтан мумкин аст ки мухлисон ҳам ҷашнгирии махсусро аз ситораи футбол интизор буданд ки дар сомонаҳо онро паҳн кунанд. онҳо ҳатто навори мессиро оро дода ҳамон олоти торро ба дасташ гузоштаанд ва баъзеи дигар онро бо ҷоми ҷаҳон иваз кардааст. баъдан бошад месси муқобили орландо сити ҳам ба майдон баромада, он ҷо ҳам голе ба самар расонид. ҳарчанд мухлисон аз лио боз ҳамон ҷашнгириро интизор буданд, вале нобиғаи футбол ин дафъа навгунии ҷадидро ба роҳ монд. ин навбат ҷашнгирӣ бо ишораи ваканда то абад буд. мухлисон дарҳол ишораро шинохтанд, якум монанди тор ва баъд бошад мисли пантераи сиёҳ, қаҳрамонҳои филмҳои марвел. месси аз ин қаҳрамониҳо ишора дорад, вале савол мешавад ки барои чӣ? давоми ин вақт касе мессиро ҳамчун мухлиси филмҳои марвел намедонист. чаро ӯ ин корро дар синни 36-солагӣ карда истодааст? ба ин ҳам ҷавобҳои наздик дорем. якум ин ки марвел ва млс шартномаи ҳамкорӣ доранд. ҳама ширкатҳо якҷоя шарикии зич доранд. қаҳрамонҳои номдори марвел аз ин шарикӣ зуд тӯҳфаҳои худро мегиранд. аз назар дур нест агар лига аз месси барои чунин ҷашнгириҳо дархост карда бошад. худатонам фикр кунед ки кӣ метавонад барои тарғиби бузурги ин ширкатҳо саҳми калон расонида бошад. албатта ки адидас мешавад. месси шарики калонтарини ширкати адидас ба ҳисоб меравад. имкон дорад ки ҳама ҷашнгириҳоро адидас дар шартномаи бо месси қайд карда бошад. дар амрико кор чунин аст, зеро ҳама чӣ бо шарикиҳои коммерческӣ пеш меравад. гузариш ба дастаи амрикоӣ ҳам аз бренди бозам калонтар шудани месси дарак медод. шояд бисёриҳо гӯянд ки ин танҳо ҷашнгирӣ аст ва алоқае ба маркетинг надорад, вале ин қадаме аст ки зебогии маркетингро нишон медиҳад. як ҷашнгирӣ аз ҷониби футболбози сатҳи ҷаҳонӣ ҳамаро дар ҳайрат гузошт ва мухлисон оидаш ҳарф хоҳанд зад. масалан мо инро навор кардем ва шумо ҳам шавқ пайдо кардед. ҳамин аст диққати дигаронро ҷалб сохтан ба тариқи маркетингӣ. агар оиди ҷашнгирӣ бозгӯем, шояд ки писарони месси хоста бошанд ки падарашон мисли тор амал кунад, чунки кӯдакони месси мухлиси калони тор ҳастанду мехоҳанд ки падарашон монанди ӯ бошад. боз иловатан маъное метавонад пушти ин ҷашнгирӣ бошад, яъне даста метавонад сабаб шуда бошад. маҳз месси мисли калиди муваффақият омаду дастаро аз ҳолати ногувор наҷот дода истодааст. интер майами вазъи хубе надошт ва дар таҳхонаи ҷадвал ҷойгир буд. месси омаду дигарон мотиватсия гирифтанд. лео ҳоло дар млс бозие нагузарондааст, вале бозиҳояш дар ҷоми лига ба қаҳрамонӣ монанд буд. ӯ ҳамагӣ чанд бозӣ дар интер майами гузаронид, вале нишон дод ки метавонад қаҳрамоне мисли тор дар дастаи наваш гардад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ тансият бимонед. хайр.